Шукри Худованд, ки аксари бародарону хоҳарони мо дар моҳи Рамазон тавфиқи рӯза гирифтан барои онҳо насиб мешавад ва рӯза мегиранд, вале мутаассифона ба ҷои он ки ба зикру тиловати Қуръон ва дуову муноҷот машғул шаванд, вақтҳои худро ба тамошои силсила филмҳои туркӣ ё ба бозиҳои компютерӣ мегузаронанд. Баъзеҳо рӯзи дароз ё шаб то саҳар дар интернет ба тамошои ҳар гуна наворҳое машғул ҳастанд, ки Худованд аз он розӣ намебошад. Аз ҳама бадтараш он ки ҷавонмардоне ки ҳеҷ гоҳ ин кирдори нописанди худро ба хоҳарони худ намеписанданд, дар Биголайфу Ватсапу Вайбер бо хоҳарони мардум робитаҳои номашрӯъ мекунанд. Чунон суханони фаҳшу шаҳватангез мегӯянд, ки гӯё аслан инҳо мусалмон нестанд. Инҳо фаромӯш кардаанд, ки мусалмонанд ва рӯзе дар пешгоҳи Парвардигорашон барои ҳар амали норавои худ ҷавоб медиҳанд. Бародарону хоҳарони азиз, моҳи шарифи Рамазонро ғанимат бидонед ва фаромӯш накунед, ки бо ин кирдоратон илова бар он ки гуноҳи бузургеро ба дӯш мегиред, аз аҷру савоби рӯза маҳрум мешавед ва аз рӯзаи доштаатон танҳо гуруснанишинӣ мекашеду халос. Чунки паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд: рубба соимин лайса лаҳу мин сиямиҳи илла алҷӯъ ва рубба қоимин лайса лаҳу мин қиямиҳи илла ассаҳар. Равоҳу алҳоким. Яъне бисёре аз рӯзадорон ҳастанд, ки аз рӯзаи гирифтаашон ғайр аз гуруснагӣ чизе насибашон намешавад ва бисёре аз шабзиндадорон ҳастанд, ки аз ибодати шаб ғайр аз шаббедорӣ ва бехобӣ чизе насибашон намешавад. Бародарону хоҳарони азиз, оё дили шумо ба худатон намесӯзад, ки дар ин гармои тобистон гуруснагиву ташнагиро таҳаммул мекунед, вале бо ин амалҳои норавои худ аз аҷру савоби рӯза худро маҳрум мекунед? Ин сухани паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро ба гӯши ибрат бишнавед ва ба он амал намоед, то аз рӯзаи доштаатон аҷру савоби бузургеро ноил гардед ва аз кирдори нописандатон пушаймон нашавед. Вассалому ала ман иттабаа алҳуда.